рушди малакаҳо ва ба кор таъмин шудани ҷавондухтарон ё чӣ гуна духтарон дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо занбурпарварӣ мекунанд. занбури асалпарварӣ яке аз самтҳои афзалияноки соҳаи кишоварзӣ буда аз шуғлҳое маҳсуб мешавад, ки давоми як 5 солаи охир дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳи вилояти Суғд хеле рушд кардааст. дар ин ноҳия дар баробари мардон занон низ ба парвариши занбур мароғ зоҳир карда бо ин роҳ даромаде барои пешбурди рӯзгори худ пайдо мекунанд. низомат шарифова, як фаъолзани деҳаи мадрушкати ҷамоати лангари ноҳияи кӯҳистони Мастчо, наздик ба 3 сол аст ки бо ҳамроҳии хоҳарзодаву бародарзодаҳояш ба парвариши занбури асал машғул аст. вай соли гузашта зимни пешниҳоди як лоиҳаи рушди занбурпарварӣ дар кӯҳистон соҳиби грант гардида буд. соли гузашта бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ман соҳиби гранти раиси вилоят гардидам, ки дар асоси он гранти раиси вилоятро самаранок, мақсаднок истифода бурда шумораи оилаҳои занбури асалро ба 50 расонидам. дар ин замина барои занону духтарони деҳот ҷойи корӣ ташкил кардем. низомат шарифова ҳамагӣ 34 сол дорад. аз рӯи ихтисос ӯ рӯзноманигор аст. вай дар гузашта наздик ба 10 сол дар ҳукумати ноҳияи кӯҳистони Мастчо дар вазифаҳои гуногун саркарда аз мутахассиси оддӣ то ба мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи ин ноҳия фаъолият бурдааст. ӯ мегӯяд дар як вохӯрӣ бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо сокинон дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо дар соли 2016 ки ба парвариши занбури асал аз ҷониби хизматчиёни давлатӣ дастур дода буд, ба ин кор иқдом варзидааст. ки ҷаноби олӣ дар тамоми баромадҳои худ қайд мекунанд, ин занбурпарварӣ яке аз соҳаҳои камхарҷ ва сердаромад мебошад. бинобар ин аз сабаби он ки ҳамин ноҳияи кӯҳистони Мастчо бисёр табиати хуб ва барои занбурпарварӣ мусоид аст, мо хостем ки ҳамин шуғли занбурпарвариро дар қатори дигар корҳои кишоварзӣ, боғдорӣ, чорводорӣ, кишти зироатҳо мо ҳамин занбури асалпарвариро низ ба роҳ мондем. сарчашмаи оғози кори мо ин таъкидҳои ҷаноби олӣ буд, ки ҳар дар сафарҳои кори худ ба ноҳияи кӯҳистони Мастчо таъкид мекарданд, ки мардуми кӯҳистони Мастчо ҳарчи бештар шумораи оилаҳои занбури асалро дар ноҳия зиёд кунанд. ба гуфтаи низомат, табиати зебои кӯҳистони Мастчо ки тагобу дарахтҳои он пур аз гулу гиёҳҳои шифобахш аст, барои рушди занбурпарварӣ хеле мувофиқ аст. вай мегӯяд соли гузашта ҳосили хубе ҷамъоварӣ карда наздик ба 35 000 сомонӣ фоида ба даст овардааст. ӯ ба он бовар аст ки шуғли занбурпарварӣ метавонад барои занони кӯҳистон яке аз воситаҳои даромади зиндагии онҳо бошад, зеро харҷи кам дорад ва ҳам кораш мисли кори замин сахту сангин нест. як манбаи даромад аст нисбатан ба дигар корҳои кишоварзие ки занону бонувони ноҳияи кӯҳистони Мастчо машғул ҳастанд. ин занбурпарварӣ нисбатан кори сабуктар мебошад. ин зани занбурпарвар ният дорад оилаҳои занбури асалашро зиёд намуда, теъдоди онро ба 100 адад расонида, бренди махсуси худро дар бозорҳои фурӯши асал ташкил кунад ва яке аз соҳибкорзани муваффақе дар водии Зарафшон бошад. вай ҳоло барои омӯзиши нозукии ин шуғл ва ба ҷои кор таъмин намудани занону духтарони кӯҳистон иқдом гирифтааст. гарчанде солҳои охир умуман дар Тоҷикистон мақоми зан боло рафта истодааст ва бонувон занон дар ҳама соҳаҳои мухталиф кору фаъолият доранд дар баробари мардҳо, аз ҷумла дар ҳамин самти кишоварзию дигар корҳои деҳқонӣ. солҳои қабл умуман ба ҳамин ақидаи мардум, ба андешаи мардум ин занбурпарварӣ кам ба назар мерасид ва мардум гумон мекарданд, ки ин як шуғли мардона аст, мардҳо бештар ба ҳамин шуғл машғул мешаванд. лекин имрӯз ман ҳамчун бону ба ҳамин кори камхарҷу сердаромад машғул ҳастам ва барои занҳо нисбатан кори сабук аст, чуне ки гуфта гузаштам. ва дар ин замина ман 4 нафар бонуро дар ҳамроҳи худам ба ин кор ба ин ҷалб намудам. ҳам ва онҳо ҳам таҷриба меомӯзанд, ҳам занбурпарвариро ёд мегиранд, ҳам як манбаи даромадашон мешавад.
занбурпарварӣ яке аз самтҳои фоидаовари соҳаи кишоварзӣ буда рушди он дар давоми 1-5 солаи охир хеле беназир аст. Ба иттилои бахши рушди иқтисод ва савдои ноҳияи кӯҳистони Мастчо, занбури асалпарварӣ дар ноҳия 68.1% рушд карда, истеҳсоли асал бошад беш аз 17% афзудааст. ба иттилои онҳо, айни ҳол дар ноҳия 4321 оилаи занбури асал буда, истеҳсоли асал зиёда аз 41 тоннаро ташкил медиҳад, ки ба ҳар як оила дар кӯҳистони Мастчо 9.5 килограмм асал рост меояд.